Ин ҳами акаҷонмон сабаб шуд. Салом алейкум, ака. Герои Тоҷикистон гӯя мешавӣ, акара. Ҳами ака сабаб шуд. Як гудак шад ай об бировард. Шумо буро ду кас будаган, ака дуда. Ду кас гуфтан, мо ҳама даводан мебинем, ям ҳаб-ҳаб кардаста, якта метова. Якта шад диде шумо. Ака тагу боло шудест. Ҳами ака агар насиби рӯзги Аллоҳ будаю, як тай бачаи мо сабаб шуда, акам бировард, дуташ мерафт, чӣ кор мекарде? Салом алейкум, бародарҷоно. Шумо бисёри хоҳиш кардем, ки мо ҳами куҷо дая ҳамин ҳодиса, ҳамира нақл кунем. Ин ҳодиса дар шаҳри Ҳисор шудагай. Ҳамин номи ҳамин қишлоқ чи, акаҷон? Дар қишлоқи Деҳқонобод. Ин мо омадем ҳамин ҷои ҳамин ҳодиса. Ин ҳами акаҷонмон сабаб шуд. Салом алейкум, ака. Герои Тоҷикистон гӯя мешавӣ, акара. Ҳамин ака сабаб шуд, як гудак шаға ай об бировард. Чӣ хали шидага, акаҷон? Ҳамира мо аниқ ча намедонем, хостем ай даҳани худат фаҳмем, ака. Рӯзи ид буд, мо маърака рафтесем. Ман ҳо ҳамун он лави канал. Ай на, акаҷоно, бахшиш, устар месудем. Ҳамин лави канал. Ай ай он бари поён, а? Ам бари поён. Мо шумо ай ҳамуса давида давида омадем. Мо ҳамҷа дидем, ки як гудак давидеста, ҳамҷа давидем. Ман ҳамин қадар рост ҳамфар давидем, ай турба гузаштем. Ис ай турба, ин ҳами ай турба ис гузаштем. Ин ҳами ай турба гузаштем. Ба ҳамҷа 100 метр, 100 метр зиёд давидем ҳамҷа. Охирон ҳами чиликша дидем ҳамҷа. Паридем, насиби мо буда, як бировардем. Дами суннӣ додем, чиз коро кардем ҳамҷа. Хай, зинда ҳаёт гирифтем, об хӯрда буда, об партофта буда. Якша шумо буро ду кас будаган, ака дуда. Ду кас гуфтан, мо ҳама даводан мебинем, ям ҳаб-ҳаб кардаста, якта метова. Якта шад диде шумо. Ака тагу боло шудестем вай. Яхе размен рафтестем. Об гардиш наташа тез бурдага. Вая медем, мо мегирифтем. Ҳамин чиз зиндагӣ инҷа 10-15 минут шикамша ҷиқидем. Вайша тов додем инҷа, об дан рафт. Ба ҳуш омад, ба буромадем. Ба ҳушёр шуда, ба гуфт, додарчаам буд. Ба додарчаша, ба гира. Вай ҳушёр шуд, ба гуфт, ки додармам аст. Додарча чанд сола, ака? 6,5 сола. Додарча 6,5 сола. Худаш димхон буд охи. Худаш димхон. Ая ноҷинсак буд, ака. Майда хела. Майда хела. Ҳамин насиб. Ё ҳамита аюса ис гузаштани будаган, а? Истар биё турба. Ҳамун қишлоқ поён идгардак мераванд бачаҳо. Қишлоқи поён идгардак мераванд ва ауси гузаштанӣ мешаванд ҳардуш ҳамин такати ки. Ҳамун калониш якташ мегузарад. Се кас будаган. Се кас будаган. Мегузарад. Вай дутам гузашта, ҳарчи меғалтад, додар мегирем гуфта, вай шамай хафош мепарта. А додар ма бурорум гуфта, ишқча мепарта. Иша мепарта. Баъд ҳамин бача ми лав будаги, баъд дод зада давидаги, мо ҳамҷа фаҳмидагием, давидем. Ай ҳамунҷа шумо фаҳмида давидем. Хеле хеле давидаги, хеле. Ӯ тараф будаги. Мо мана пеш бача омадаста, ман авҷа буроварагим шумо. Аҷа то турба би 100 метр зиёд аст. И халиш 200 метр. Хаку насиб кара будаку. Машаллоҳ. Ҷавонӣ кардем, давидем, гирифтем мисол. Машаллоҳ, гап надорум, акаҷон. Гуфтанӣ ҳастам, ки бародарҷоно, як бори дига илтимос, ҳамин ова қоқ кунен. Ова хела пас карден, ҳазор раҳмат. Ҳамишдам нишонта ова хела пас кардем, илтимос кардем, ки ҳамин ова қоқ кунен, як бародармон ҳамин бачаакша ёва бигирайдриё. Ака, хиду да ҳазор раҳмати калон, ки як кӯдак, як тифли бегуноҳ наҷот. Ҳазор раҳмат айнои моям. Бародаро, ҳамин акам, ҳамин ака агар насиби рӯзги Аллоҳ будаю, як тай бачаи мо сабаб шуда, акам бировард, дуташ мерафт, чӣ кор мекарде? Дуогӯ бошем, ки ҳамин гудака каёвем. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон, бародарҷон. Эҳтиромона хоҳиш мекунем, ҳамин ова қоқ кунем, бародаро, то ҳамин маидмона биёвем. Илтимос кардем, бародарҷоно, айдинара илтимос кардестем. Ин ҳами қадар одамо сарсон саргардон, панҷум рӯзае ки кӯдак кофтаистем, намеёвем. Як бор дига илтимос, ҳамин маидмона ёвем. Дигар бачаҳо даст пошон варам карда наметавонанд дигар. Саҳар мерид. Ина падарӯз панҷум рӯза дар лаби ҳамин ова, панҷум рӯз кофтаиста. Ҳамин бачаҳои маҳалла Деҳқонобод ҳар кадомаш қаҳрамона, ҳар кадомаш. На хона мега, на зиндагӣ. Ҳамин саҳар мехезанд, дуруни об, дастошон қатъи ҳам чангак дури об чангак мезананд. Абдина обед мо худм рафтам, маҷбурӣ фуровардем алотка, ки фурои бачаҳо басай накунед, дастошон варам карда бечора. Ва турба 3 метра подряд пастари зада местанд, намешавад. Ҳар ҳилои дига кардем, турба кашдеста, хаёсҳоя мебине, сехор кардагем, мекаша вохи вай қати куҷоя мекови 30 километр кана. Мо аллакай 10-12 километр кофтем. Қуввати худи маҳалла тамом шуд. Бачаҳои тамом бефара шуданд. Асп катиам гардондастем, чӣ хеле шумо гуфта ки асп биёрем, аспам овардем. Асп катиам. Ягона хоҳиш ман ова. Агар боша водолаз, водолазои хуб, ягона аппаратое ки чувствительный боша, илтимос номерои мо да занг занем, биёен, мақсад ҳамин бародара дастгирӣ кунем, илтимос. Ақаллан ҳами як чанд 10 соат боша ова кам кунанд ки як бор ҳами ба хотири ёфтани ҳам кӯдак. Ҳамаи бародарое ки дидесен, хизмат кардесанд, кӯшиш кардесанд ки ҳар чӣ зудтар ҳамун кӯдаки 6-солае ки дар об ғарқ шидагӣ буд, 5 рӯза кофтесан, наёфтесан, кӯшиш мекунанд ки ҳамун кӯдака пайдо кунанд. Он тараф кап бардодем. Бирял килонка бикани. Мана бо ҳамин воситаҳо кор кардем, чӣ кардем, ёрдам кардем. Ҳамин бачаҳое ки мебинед, 30-40 километр меҳмонанд, зиндагӣ 5 рӯз ҳам меҳнат карданд. Ба хотири ки ҳамин Абдулло ёфт шавад. Ва ин ҳам бачаҳоя. Мо дар онҷа ғалат кардем. Чия? Ин як хеле айку сетага. Ҳамин ёфте? Ҳозир омад? Мо дар онҷа дина ғалат кардем. Нигар. Набич, бач. Технико кофтестем. Ина мо ин рӯз омадем, моам да ҳамин кори ҳам хостем дастон раса, ёрдам кардем, хотиам бародам.